салом ба ҳама. Шумо дар канали программ TG қарор доред. хуш омадед ба канали ман Юнусов Шаҳриёр ҳастам. мехоҳам имрӯз ба шумо фаҳмонам ки чӣ тавр мутахассиси барномасоз шавед. чӣ гуна метавон мутахассиси барномасоз шуд? барномасозон созандагони дунёи нав мебошанд. барои он ки ба дурустии ин калимаҳо боварӣ ҳосил намоем, кофист ки донем дар тӯли 30 соли охир ҳаёти одамон чӣ гуна тағйир ёфтааст. аммо шумо аз куҷо оғоз мекунед? ман дар ҳамин навор ба шумо мефаҳмонам ки чӣ тавр мутахассиси барномасоз шуда метавонед. барномасозӣ ба тамоми соҳаҳои иқтисодиёт ва ҳаёти ҳаррӯза дилпуррона ворид мешавад ва ин танҳо ибтидо аст. аз ин рӯ, агар шумо барои худ ва ё фарзандонатон касби барномасозиро интихоб карда бошед, мутмаъин бошед ки ин тасмими амалӣ ва мулоҳизакорона аст. аммо шумо аз куҷо оғоз мекунед? чӣ гуна барномасоз шудан мумкин аст? ман ба шумо дар ҳамин навор мегӯям. барномасоз кист? дар маҷмӯъ худи калимаи барномасоз ба таври абстрактӣ садо медиҳад. чӣ тавре ки ҳама гуна касбҳо самтҳои худро доранд, барномасозӣ низ самтҳои худро дорад ва пеш аз ҳама шумо бояд тасмим гиред ки ба кадом самт таваҷҷӯҳ доред. вазифаи барномасоз аз сохтани барномаҳо барои ҳалли масъалаҳои мушаххаси ҳаёт иборат аст. ҳадафҳо гузоред. пас аз самти худро дар ҷоддаи барномасозӣ муайян кардан, шумо бояд дар назди худ мақсад гузоред ки чӣ гуна барномасоз шудан мехоҳед. одатан се намуди барномасозон мавҷуданд. таҳиягарони барномаҳо, яъне шахсоне мебошанд ки бо барномасозии замимаҳо машғуланд. чунин мутахассисон фаъолияти барномаҳои нармафзорро таҳия ва танзим мекунанд. ҳама бозиҳо, хидматҳо дар ноутбукҳо, планшетҳо ва телефонҳои шуморо барномасозони ҳамин намуд мутахассисон месозанд. веб барномасозон касоне мебошанд ки захираҳои интернетро таҳия мекунанд. вазифаи веб барномасозон аз сохтани сайтҳои баландсифат ва функсионалӣ иборат аст. шабакаҳои иҷтимоӣ, мағозаҳои интернетӣ, системаҳои таълимии фосилавӣ ва форумҳоро ҳамин намуди барномасозон месозанд. таҳиягарони веб дар навбати худ ба се категория тақсим карда мешаванд: фронт, бекенд ва бисёрсоҳавӣ, яъне онҳое ки ҳам фронт ва ҳам бекендро иҷро карда метавонанд. агар фронт барои тарафи беруна, яъне чеҳраи сайт масъул бошад, пас таҳиягарони бекенд барои тарафи сервер масъуланд, яъне онҳо бо мундариҷаи дохилии система, технологияҳои нигоҳдории маълумот ва истифодаи онҳо сару кор доранд. бисёрсоҳавӣ бошад, кори ҳардуро иҷро карда метавонад. барномасозони система касоне мебошанд ки шароит ва асбобҳоро барои системаи оператсионии истифодашаванда фароҳам меоранд. шабакаи дохилии садҳо компютерро дар ягон корхона тасаввур кунед. бисёр шуъбаҳо дорад ва ҳама вазифаҳои худро доранд. инҳо мутахассисоне мебошанд ки ба таҳия ва рамзгузории ҷузъҳои гуногуни системаҳои оператсионӣ, драйверҳо, дастгоҳҳо ва комплексҳои нармафзор машғуланд. маҳз онҳо ҳамаи ҷузъҳоро ба якдигар пайваст мекунанд, то система ҳамчун механизми ягона кор кунад. қобилияти худро арзёбӣ кунед. технологияҳои иттилоотӣ пайваста ва бо суръат рушд мекунанд. аз ин рӯ ҳангоми баррасӣ ва азхудкунии касби барномасозӣ ба шумо лозим аст ки ба якчанд савол ҷавоб диҳед. оё шумо омодаед на танҳо забонҳои муайяни барномасозиро омӯзед ва малакаҳои заруриро аз худ намоед, балки инчунин ихтисоси худро доимо инкишоф диҳед, ба тамоми технологияҳои нав ворид шавед, то ба қуллаҳои баланд бирасед ва ҳамеша ҳамчун мутахассиси хуб кору фаъолият кунед. оё шумо қобилияти худомӯзӣ доред, ки дар соҳаи барномасозӣ хеле муҳим аст?
яъне шумо бояд доимо худомӯзӣ кунед, чунки соҳаи техника ва технология бо суръат ба пеш рафта истодааст. оё шумо малакаҳои заруриро барои кор ба ҳайси барномасоз доред, ба монанди тафаккури таҳлилӣ, кори дастаҷамъона, малакаи ташкилотчигӣ, таваҷҷӯҳ ба ҷузъиёт, истодагарӣ ва миқдори азими сабр? агар шумо ба ин саволҳо ҷавоби мусбат дода тавонед, пас роҳатонро дар ҷоддаи техника ва технология идома диҳед. забон ва самтро интихоб кунед. албатта пас аз арзёбӣ кардани қобилиятҳои худ, шумо ба худ савол медиҳед: ба ман кадом забонҳои барномасозӣ лозим мешаванд ва бо кадом забон ба омӯхтан шурӯъ кунам? ба ин савол ҷавоби дақиқ додан душвор аст. шумо бояд диққататонро ба самти ба худ мувофиқтар равона кунед. масалан, агар шумо таҳиягари барнома шудан хоҳед, бояд забонҳои сатҳи баландро донед, яъне C++, Python, Java ва дигарҳоро. ва агар барномасози система шудан хоҳед, забонҳои сатҳи паст, миёна ва баландро донед, яъне C++, Java, Python, Ruby ва дигарон. ба омӯзиши курсҳо оғоз кунед. ман намедонам шумо дар кадом шаҳр қарор доред ва намедонам дар он ҷо чӣ гуна курсҳо вуҷуд доранд, вале медонам ки якчанд курсҳои онлайн вуҷуд дорад, ки дар дилхоҳ ҷойи дунё метавонед ба онҳо дастрасӣ пайдо кунед. имрӯз шумораи зиёди платформаҳои онлайнӣ курсҳои барномарезиро пешниҳод мекунанд. дар байни онҳо маъмултаринашон Netologia, Skillbox, Geekbrains, Coursera, Codecademy мебошанд. Netologia дар мавриди барномасозӣ. дар ин ҷо шумо метавонед дар соҳаҳои фронтенд, веб девелопмент, Android, Python ва ғайра таълим гиред. Skillbox ин машҳуртарин донишгоҳи онлайн аст. дар ин ҷо шумо метавонед ҳамаи касбҳои дархостшударо дар соҳаи барномасозӣ омӯзед. Skillbox пешниҳод мекунад, ки ҳам қисмҳои назариявӣ ва ҳам амалиро гузаред ва дар охири курс шумо аллакай маҳсули кори худро дар даст доред. Geekbrains инчунин як донишгоҳи онлайн аст, ки доираи васеъи ихтисосҳои IT-ро интихоб мекунад, аз ҷумла курсҳои барномасозӣ дар соҳаҳои маъмултарин. ва агар шумо метарсед, ки аз уҳдаи ин кор намебароед, аз тарафи донишгоҳи Geekbrains ба шумо як мураббӣ пешниҳод карда мешавад ва шумо таҳти роҳбарии ӯ таълим хоҳед гирифт. Geekbrains ваъда медиҳад, ки донишҷӯёни худ дар ширкатҳои бузург таҷрибаомӯзӣ кунанд ва инчунин барои дарёфти кор кӯмак расонанд. Coursera ин бузургтарин платформаи таълимӣ мебошад, ки бо донишгоҳҳои пешрафтаи ҷаҳон ҳамкорӣ мекунад. шумо метавонед дар ин донишгоҳ шумораи зиёди курсҳои барномарезиро пайдо кунед, аммо бисёре аз онҳо бо забони англисӣ таълим дода мешаванд. аз ҳамин сабаб ман ба шумо тавсия медиҳам, ки забони англисиро хуб омӯзед. Codecademy дар ин платформа метавонед шумораи зиёди курсҳоро ба забонҳои гуногуни барномарезӣ бахшидашуда пайдо кунед. ин платформа бо забони англисӣ буда, аз шумо дониши қавии забони англисиро талаб мекунад. инҳоянд якчанд платформае, ки шумо метавонед барои омӯзиш интихоб кунед. дониста бошед, ки ин платформаҳо ҳама пулакӣ мебошанд. барои шахсоне, ки шароити омӯзиш дар ин платформаҳоро надоранд, ман сомонаи Solo Learn-ро тавсия медиҳам. дар ин сомона қариб ҳамаи забонҳои барномасозӣ омӯзонида мешаванд. Solo Learn инчунин барномаи мобилӣ низ дорад. онро аз Google Play боргирӣ кунед ва ба омӯзиш машғул шавед. дар охир ба шумо омӯзиши хубро таманно дорам. умедворам аз ин дарси ман як баҳрае бурдаед.